тоҷикистон ҳар минтақааш заминҳои ҳосилхез дорад. аз ҷумла мавзее ки имрӯз омадем, бозори ин ҷо пур аз маҳсулоти маҳаллӣ, гӯё ки аз дасти худи деҳқон бошад, ҳам тару тоза ва ҳам хуштаму пурвитамин. лоиҳаи мазкур бо дастгирии барномаи озуқавории ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон дар доираи стратегия оид ба тағйироти иҷтимоӣ ва рафтор амалӣ мегардад. дуруд дӯстон, аз куллоби бостон. акнун дар барномаи навбатии лаззати хони диёр меҳмони мо ҳастанд Баҳодур Табаров, ки дар саҳифаи инстаграм саҳифаи худро бо номи Тоҷик домод пеш мебаранд. Салом. Салому алейкум. метавонед акнун дуруд фиристед ба кулли нафароне ки Салому алейкум ба маззахӯр ҳастанд. Бале. Хуб, имрӯз чӣ тайёр мекунем? имрӯз хӯроки миллии шаҳри Кӯлобро тайёр мекунем. Шӯрбои таваққӣ мегӯн ё ки фатиршӯрбо. фатиршӯрбо. бале, барои ин меравем ба бозор то ин ки харид кунем. рафтем. албатта қабл аз оғози пухтпаз дастонро бо собун мешӯем. албатта шудан дар кор бо баҳзуртар шудан дар кор ки ягон чӣ аз бозор омадема. бале бале. инак барои сабт мо омода, маҳсулот низ омода, пас чиро интизорем? либоси мувофиқро 1 2 3 О, опа ин гафи дигар. да сар мекунем. бале, ва аз гӯшт сар мекунем. гуфтем ҳамаи маҳсулот шуста омода шудааст. бале аввал. ҳамаш маҳсулоти маҳаллӣ. бале, ва шумо гӯштро майда кунед, ман бошам картошкаро. Мале. ду ба ду тақсим кунам мешавад? мешавад мешавад. акай Баҳодур, Лаббай. шумо аз гӯем олами пухтупаз хуб огоҳ ҳастед. чӣ хеле медонем шӯрбо намуди хеле зиёд дорад ва имрӯз ки мо фатиршӯрбо омода мекунем, яке аз ҳамин гуна намудҳо. умуман чӣ фарқ мекунад фатиршӯрбо аз дигар намуди шӯрбо? фатиршӯрбо яке аз шӯрбои қадима гӯем мешавад. инро дар марракҳо истифода мебаранд. то ҳол замон дар рахи марракҳо ҳаст ҳамин фатиршӯрбо. дар тавақ кашида метиҳанд. шӯрбои осонпаз вақти зиёдам намегирад. ҳама чиз дар дег мепартоем, вай худаш пухтан мегираду. таваҷҷӯҳи бисёр лозим нест, дигар Бале. аспаи дигар корҳо шудан бале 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 дар ин қадар вақт. бале. ина гӯштро реза кардем. ман низ картошкаро майда кардам. ҳамашро калон калон реза мекунем. об нашавад. пештар гӯшта меандозем, баъд гуфти гапо қадам ба қадам дигарошо меандозем. хоб, ҳоло бошад гӯштро ба дег меандозем аввал? Бале, аввал. биёед андозем то ин ки Аввал корамон алоб осон шавад. алоб кунем. лекин рост рост. сабзия калон калон реза мекунем барои шӯрбо.
ҳамина ду ба ду тақсим мекунем. ё баси. Агар ғавси бад бошад, ба се тақсим мекунем мобайнаша. ин хел тақсим кунам. Бале. пиёзам калон реза мекунем. барои шӯрбо аслан ҳамаи маҳсулотҳо ба он хотир калон реза карда мешавад ки бисёр меҷӯшад. бале. Маъзаашро гум намекунад. ва умуман бубинед ҳамин шӯрбо чӣ қадар як ғизои бисёр ҳам манфиатбахш аст, зеро мо равған истифода намекунем. гӯшташ зиёд аст, яъне аз сафеда бой аст, яъне ғизои солим гуфта метавонем. ва бисёр аслан истеъмол мекунем мо мардуми тоҷик. боз кадом ғизоҳоро шумо нағз мебинед ки мо онро гуфта метавонем ғизои солим аст, манфиатбахш аст? бисёр хӯрокҳои мо ҳамаш ғизои солим. Дангича бисёр сафедаш бисёр фоидаонак. Баъд гӯшти ҷӯшондагӣ ҳаст бо яка ғизо ин оз гум шуда бисёр ҷо мекунад нада фақат гӯшта холӣ меҷӯшонад. ва ям як бисёр ғизои нағз. куртоб ва ям бисёр ғизои нағз. ва ягон вазбинӣ ҳам надорад. бисёр одамо вақт дар даври қадим дар зимистон намехӯрад. бисёр фоидаонак. зимистон қувват мебахшад ба қуввати бисёр мебахшад. хуб танҳо ҳамин вақти истеъмолашро агар донем бале. ва умуман шумо тарафдори ғизои солим ҳастед? 100%. ғизои солим умри одамро дароз мекунад. касалӣ камтар мешавад. бале, барои аз байн бурдани ё пешгирӣ кардани чанд намуди бемориҳо ғизои солим хело ҳам кӯмак мекунад ва ҳадаф аз пешниҳоди ин барнома низ ҳамин мебошад, яъне ҳарчи бештар мо таблиғ мекунем истеъмоли ғизои солимро ки умуман агар ба рӯйхати ғизоҳои мардуми худамон назар андозем, хеле ки гуфтед қариб ҳамашон солим ҳастанд. вале мутаассифона имрӯзҳо насли гӯем наврас на он қадар ба ин чиз майл доранд. шумо чӣ дар хона ҳамин чизҳоро истифода мекунед? ман барои фарзандони худ тарафдори ҳамин ҳарчи бештар истеъмол кардани ҳамин гуна равғанҳо, ҳамин гуна ғизоҳо ҳастед? бале, ман бештар рӯғани пахта истифода мекунам дар хона. рӯғани зағир истифода мекунам. агар таомҳои саҳар бошад, рӯғани аз шири гов бисёр ва ям фоидадовар бисёр. аз маргарину аз дигар чизҳое ки холестеринаш бисёр аст ва айро мо истифода намебарем. бештар ки дар хона ғизо омода мекунад? бештар ғизо оилаам бештар мепазад. мо рӯзҳои ид, рӯзҳои маъракҳои калон ёрдам метиҳем. ғизоро мепазем ду каса. фарзандони ман бисёр агар гирем ғизои маҳаллиро бисёр дӯст медоранд. на таом бургеру дигаву гӯем ҳар як фарзанд дӯст медорад. аз инҳо гирифта намешавад, дар он ки ҳаррӯза оилаи нилгун ҳар чизои нав нишон метиҳад барои вай ғизои маҳаллиам ба мо мефаҳмонем ки пештар вақте ки вақташ бургер набуд мо мегирифтем нонро қати пиёз мемондему аз сандуқчаи бибиюмо рафта як гӯшти қайларо гирифта монда мехӯрдем бургер карда мехӯрдем. ҳам ғизо фоидаовар буд. ва умуман имрӯз хони агар диёрамон ё ҳатто мана хони худро назар андозем, ҳар гуна рангҳоро дорад. ин маънои онро дорад ки аз витаминҳо бояд, зеро мувофиқ ба ранг ҳам ҳатто витаминҳо дар гӯем сабзавот фарқ мекунад. сабзавоти моро бинед чӣ хушрӯд, помидори моро бинед чӣ хушрӯд. пештар роҳи абрешим вақте ки аз мо мегузашт, мо специҳои худро доштем, яъне хушбӯйкунандаи маводҳои худ мо доштем, аз мо гирифта мебурданд. бибинед чӣ хел бӯи хуш дорад. мо дар бозор ина бисёр омехта кардем бо ҳар хел ки дар шӯрбои мо шӯрбо таъмаш бамаза шавад. ва инро кай бояд андозем? ина мо қариб охир аст. вақте ки ҳама чӣ мепазад, маззаи худашро мебурорад, агар маззаи норасоишро мо аз ҳамин пур мекунад, пурра карда ба мазза карда метиҳад. нахудро бояд барвақтар андозем. бале, ҳамин нахудро вақти камтар агар ҳамин ҳавли об мебарод бояд андозем ки такшин шавад. вақти нахуд пазад ба боло мебарод устоз. хай рафтем. аловамон низ хуб аст? бале, мо бо як чи гуфта намояд, мо нахуди нимпухта гирифтем аз бозор. мо нахуми хом дар он пешакӣ тар карда. бале, фақат тар кардагиаша гирифта накун. ки дар хона тар кардан. ин шӯрбои мо бисёр сервитамин мешавад. сервитамин мешавад, баро ки ҳама чизе ки шумо андохтонед, ин ҳамаш витаминои худашро дорад.
то хӯрокҳои мо шуда на мо ягон шакаробча кунем чӣ бо яъне хӯриш тайёр кунем а бале чун помидор дорем бодиринг дорем балгарӣ дорем ҳозир бо мо балгарӣ наандохтем дар шӯрбомо пешакӣ андохтан дар кор не тайёр кунем мешавад тайёр мекунем дар наздамон дар ихтиёри худамон ман аз помидор мегирам балгариро ба ду тақсим кунем кифоя ё майда кунем майда мекунем майдагӣ ва ранги пиёзи мо бояд бошад ин қадар бале дегамон низ ҷӯшида истодааст акай баҳодур дар реза кардани маҳсулот низ хеле сабзавот низ хеле чаққон ҳастед ин аз он дарак медиҳад ки бисёр ғизо омода мекунед танҳо барои навор аст ё ин ки барои аҳли хонавода дӯстон низ тайёр мекунед росташа гум росташ барои дӯстон барои хештавор оила мекунад бисёр вақт шумо барои худатон ман барои навор барои ёру дӯстон вақте ки мо ягон ҷо мерем сарроҳо ҳамакаса ман тайёр мекунам фаҳмо ва аз ин маълум мешавад ки тез меравед бале дар як моҳ вақт тобистон баҳор тоҷикистони мо бисёр хушрӯ ҳама ҷои вай гаштан вақт бо дар кор ҳозир ман ними дунё гаштам ва фикр мекунам ки бисёртар аз тоҷикистон борин ҷои хушрӯ нест аз кӯҳҳои зебои бале ва муомана ҳатто ҳоло ки фасли зимистон аст сард аст вале ба бозори гӯем маҳаллӣ даромадем ва тамоми маҳсулотро ёфтем бале ба бозори маҳаллии шаҳри кӯлов бале ман ростша гум кам нағз мебинам ки ҳамин бодирин калон бошад дар дили хӯрок ман намедонам дига хеле ман барои худам реза кардам бигзор ҳамин хел бошад занҷабилро кай мемонем ба болои шӯрбо охири шӯрбо вақте ки ба табақ бардоштем пеш аз табақ камтарак ягон 3-4 дақиқа яъне андаке тезияш барояд камтарак бале ин гӯям барои пешгирии чанд бемориҳо аз қабили зуком ки дар фасли зимистон хуруҷ мекунад кӯмак мерасонад ва ҳамчунин мардуми мо камтар тезро дӯст медоранд бисёр истеъмол мекунанд бале ман росташа гум занҷабилро бисёр дӯст медорам қариб дар ҳама ғизоҳо хӯрокҳо ғизо мехӯрам бе ғарзи саҳар ахир гирем вақти ними рӯз нисфи рӯзию шом ҳатман хӯроки ман бояд тезӣ доштагӣ бошад бояд ҳаваям не ки тезияш бояд бақувват набошад маззаи тезӣ тиҳад ва бисёр фоидаовар мешавад хунро мегӯянд ки тунук мекунад бо бештар ман нағз мебинам сирпиёзро бисёр дӯст медорам камтар ҷирғотро гирифта дар болош камтар гаштничу реза карда сирпиёз қатӣ ҳамашро кофта бисёр ғизо ҳамин нон қатитар карда хӯред агар бодиринг илова кунед боз ҳам лазизтар мешавад бале ва инчунин сабзӣ низ бисёр манфиатбахш аст барои қатпаст нашудан хусусан барои кӯдакон инчунин барои биноишашон хуб будан чун дар телефон бисёр мешинанд мутаассифона кӯдакони ҳозира агар ҳарчи бисёртар сабзӣ истеъмол кунанд агар ҳама рӯза гӯем дар ҳамун ғизояшон бошад дар хориҷ сабзиро хом реза мекунанд чор мекунанд дар якта ихел чӣ хел гум як қутичаҳои пластикӣ андохта мефурӯшанд дар дунёш камтарак соус монда дар бараш соус тар карда мехӯранд ин ғизои нимрӯзӣ як гӯем чизи бисёр ҳам барои фаъолият қувват гирифтани мо муҳим нонро дорад яъне илова мешавад нони гандумӣ гем ҳама нон аз гандум аст бале нони гандумӣ тоҷикӣ маҳаллӣ аст вақте шумо истеъмол мекунед ин нон кам ба шумо зарар мерасонад бале рост ҳарчи бештар ҳаминро дар хона доштан ва ба кӯдакон гӯем худамон ҳам истеъмол кардан чӣ қадар хуб аст бисёр хуб аст ҳам саҳар қатӣ шир нахӯрдан ба тавсия медиҳед ба бинандагон ба пайравони худ ба маззахӯракҳо аз ҳамин нон фақат хӯретон бале фоида мебахшад ҳозир агар камтар бо кабутӣ шушта биёрем кабутӣ ардараш кунем фақат гаштнич дар кор пиёзи кабут
кашнич ва пиёзи кабудро гирем кифоя аст. Бас, Яктои? бас яктои. Акай Бодур вақте ки ба саҳифаи иҷтимоиятон назар меандозем, аз ҳаёти шахсиятон хеле кам мегӯед. Инҷо шояд пайравони шумо бошанд, хоҳанд бисёртар фаҳманд ки чанд фарзанд доред. 3 фарзанд дорам. Фарзандои ман калонанд. Донишҷӯ ҳастанд? Бале, донишҷӯ ҳастанд. майл доштанатон дар шабакаҳои иҷтимоӣ навор омода карданатон ин як хобби, яъне машғулияти дӯстдоштаи шумо аст? хобби. Хӯришро намак мекунем? Намак мекунем камтарак. Ман аз намак кардан метарсам. Чаро? Бисёр вақт шӯр шӯр меояд? мекунам да. Оилаамро нағз мебинам. дегамон низ хуб ҷӯшида истодааст мебинам ва мо акнун метавонем ки сабзавотро илова кунем. Бале. Чун вақт гузашт. Сабзӣ сар кунем. Сабзиро андозем. Якум дараҷа сабзӣ, дуюм дараҷа пиёз. Андохтем. Анаку камтарак ҷӯшида истад, баъд пиёз меандозем. бо андаке ҷӯшиданаш дар кунем. Бале. бо гап андармон шуда ҳатто нафаҳмидем ки чӣ гуна шомгоҳ фаро омад. Бале. Медонед ки ҳар як пиёз чӣ хел пайдо шудааст, картошка чӣ хел пайдо шудааст. ҳар як чизе ки мо метавонем. таърихи худро дорад. Бале. намедонам помидор аз куҷо пайдо шудааст, лекин ман медонам ки дар қадим помидор як намуди меваҷот буд, на ин ки сабзавот. баъдан онро ба намуди сабзавот ворид дар карданд. Корея ҳолем ранги меваҷот ино ҳисоб мебаранд дар Корея. ва то оғози сабт шумо гуфтед ки рӯзи шумо бо машқ кардан оғоз мешавад. Бале. ва дар наворҳо низ ҳаминро мебинем. ин рост аст? 100% рост аст. Аз оҳанбардорию, аз обузию, аз дигаву дига сар мекунам. Анаку аз пиёз сар мекунем. Пиёза мегирем. пиёзро низ ҳамин хел омехта кунам мешавад? нимашро андозед. Нисфашро? Бале. бисёр вақт пиёз об мешавад. ҳар хел астанд навъаш? барои аввай мо бисёр, ман инҷа бисёр реза кардам, камтар нигоҳ накарда реза кардам, яки бисёри бад реза кардам. ҳамун миқдори дар кореашро истифода мебарем бас. вақте ки як хӯрок дар алов, яъне оташ омода мешавад, таъмаш дигар гуна хоҳад буд. бо намак рояш набурад. бале. ва вақте ки гӯем дар болои ҳамон плитаҳое ки дорем дар хона, ин дигар аст. аммо имрӯза хӯрокамон бисёр ҳам болаззат тайёр мешавад, чунки аллакай бӯяшро ҳис мекунед? бале, агар Кам бӯяшро интиқол дода мешуданд, бинанда барои хӯрдани ин хӯрок меомаданд шояд. яки ҳолам вақт аст омадан гиред. намака натарсида андохтан гиред. ин дег калон гӯшти мо намак кардагӣ не. натарсида андохтан гиред ҳамаш. бас аст? як бор мечашем бадтар, баъд шояд бом илова кунем. бо камтар дига андозед. мо имрӯз намаки ёднок гирифтем ки ин ҳам яке аз корҳои дурусти мо буд. бале. барои боз ҳам гӯем фоидабахш тайёр шудани мо дар ғизо. шаҳри Кӯлоб ҳастем. дар инҷо дар наздикӣ кони намак аст. бале. шаҳри Кӯлоб обу ҳаво ва замини мусоиде дорад барои кишту кор. дар ин фасли зимистон чиро ёфта мумкин аст мегӯед? гармхонаҳои пур аз сабзавоту меваҷотро, масалан дар ҳудуди як ҷамоати шаҳри Кӯлоб зиёда аз 5 гармхонаи лимӯпарварӣ мавҷуд аст, ки ин ҳам нишонаи рушди соҳа мебошад. аз ҳар ниҳоли лимӯ то 500-550 дона лимӯ парвариш карда ба бозор пешниҳод мекунанд. лимӯ бой аз витамини С мебошад ва
пайвастагиҳои табиӣ дорад, ки метавонад дар беҳтар кардани кори дил ва рагҳо кӯмак кунад. истеъмоли меваҳои саршор аз витамини С эҳтимоли сар задани хатари бемориҳои дилро кам мекунад. ҳоло лимӯпарварӣ яке аз соҳаҳои сердаромади хоҷагиҳо ба ҳисоб меравад. чихеле ки ба ҳама маълум аст, ҳозир дар бозори истеъмоли лимӯ талаботи беҳад бисёр дорад ва хоҷагидорони мо ҳам аз ин истифода бурда ҳосили ҷамъовариашонро ба бозорҳо пешкаш менамоянд. яъне нахи ҳалшавандаи таркиби лимӯ метавонад эҳсосоти сериро ба вуҷуд орад ва ба идоракунии вазни бадан мусоидат намояд. инро мардуми мо хуб дарк кардаанд ва имрӯзҳо ҳарчи бештар аз он истифода мекунанд. лимӯпарварӣ меҳнатталаб ҳам бошад, азбаски даромади иқтисодӣ нағз дорад, хоҷагиҳои мо сол то сол майдони лимӯпарвариро зиёд карда истоданд. аз он ҷумла дар дигар хоҷагиҳои деҳқонии ҷамоат ҳам аз лимӯ нағз истифода мебаранд ва оварда навъҳои беҳтаринро шинонда истодаанд. хӯроки мо баъди картошка як 40 дақиқа дига бояд шуд тайёр мешад. то тайёр шудан мо бояд як тавоқи чӯбӣ калон ёфта ҳам нони сиёҳ реза мекунем, болояш баба мекашем. яъне аввал дар табақ реза мекунем, баъд ба болояш шӯрборо мебардориму кабутиро аболош чинда қатъи хуруши тайёр кардагиҳомон мерем мешинем, мечашем. шумо бигӯед ки кадом қисмати нашри барномаи мо ё худ сафти барномаи мо ба шумо писанд омад? Бозор. ба охир расидасуд бозор ва самимияти мардум. бале, ҳамин вақти дуни бозор мери савдо мекунӣ, қатъи одам гап мезанӣ, як баҳра мегирӣ. ва меравем хӯрокро ҳам мебардорем. гумон мекунам кифоя аст. аввал овашро мекашем. баъдан ба помидор мегузорем. аз бӯяш маълум ки таъмаш чӣ хел лазиз аст. камтари дигар пас хоҳем чашид. ин шӯрборо бинӣ чӣ хушрӯ. танҳо кабудӣ намерасад. хӯроки пур аз витамин, пур аз ғизо, пур аз протеин, аз ҳамаш пури пур. бале, ва инчунин хело ҳам бомаза. дар ҳамин ҷо мечашем ё меравем ба сари хон? мерем ба сари дарсархон, дар онҷо шишта ина бо чашем. ин хӯрокро мо 4 соат тайёр кардем. меҳнати зиёд сарф шуд. беэҳтиромона мешад ба ин. хуб, рафтем. ман хӯришро мегирам. ман хӯрокро мегирам. мо
محیط را عوض کردیم اومدیم تا اینکه خوراک را چشیم و البته مزه‌اش رو میگوییم حقیقت رو میگوییم بله بله مرحمت شما کنید. چشید برای که من تیار کردم خب بیاید هر دومون میچشیم بسم الله انا این رو میگویند فطیر شوربا فطیر شوربای که با دست خودمون کردیم بله به مثل آن که در خانه مادرمون گویا آماده کرده باشند بسیار هم لذیذ بسیار هم بامزه و همین حتی کبودی که به بالایش موندیم یک نقش خیلی مهم رو میبازد ویتامین پر از ویتامین پر از غذا همش بسیار فایده آور سالم و اساس همین است خب تشکر میگویم به شما که این غذا رو برامون آماده کردید بله رحمت همچنین سپاس میگویم به مهمانخانه طرفخانه طاهر در شهر کولاب که مساعدت کردند برای نوار گرفتن همین برنامه همچنین ببینید یک فضای خیلی خاطرمان خیلی خاص دارد که احساسات عجیبه میبخشد و البته طعم غذا نیز در این گونه فضا باز هم خوبتر و بهتر به نظر میرسد راست میگوید من میخوام که این آخرینش نباشد باز ما با شما با یک بار ما یکان خوراک دیگر را تیار کنیم باشد خب دوستان عزیز اینجا لذت خانه دیار به آخر میرسد ما باری دیگر گواهی آن شدیم که لذت خانه دیاری ما ناتکرار است و براتون نیز تمنای آن را داریم که بیشتر از همین گونه غذاهای سالم محصولات وطنی استفاده کنید و سالم بمانید خیر دوستان خیر با مزه خوراکا